ساز میشه автобус бачаҳои бародари азиз дар калон дар инҷа бародаро ҳама ҳаме чӣ меоянд бародари азиз умедворам ки хуб ҳастен соф саломат ҳастен бародари азиз чӣ хеле ки дидестем падаркое ки дар инҷа ҳузур доранд айни ҳол нигоҳ кунем бародарҷоно бахшиш овоз камтар безеб меояд ба хотире ки мо микрофонмона фаромӯш кем бигирем бародарҷоно бародари азиз падаркое ки дар инҷа ҳамашон месе алҳамдулилло алла баракат та бародармона ин падарко барои бачаҳои зиндон рафтеста бародари азиз ана мо чӣ мегӯем шуморо бародари азиз шумо ҳеҷ дақи мо дуо кунем бародари азиз дуора фаромӯш накунем ҳамин чизое ки мебинем падаркои пеш биёришонте хушшонте тамом ахи бушбар бародари азиз падаркое ки дар инҷа дидестен шерои нар барои бародарони даруни зиндон рафтестай мо наметонем гуфта ки ҷош имена яъне ки дар ҳамонҷо хайр карда мешавад бародари азиз исмҷи автобус бачаҳои кор омаган нигоҳ кунем бародари азиз дар калон дар инҷа бародаро ҳама ҳаме чӣ меоянд барса дидем бародари азиз бародаро ман автобус хати омадан истодан як ҷойда мо ҳам ҳастем общежит тайгар душа ҳама общежит бародаро фаромӯш шинохтан салом алейкум кардан бародари азиз як нишон томбатам хостам нигоҳ кунем да бародарҷоно мақсад ана китоби қуръон аст таспеҳ мақсад инак тухив собуни сиёдона собуни сиёдона ва боиша ҷойнамоза ҳаст алҳамдулилло мақсад нигоҳ кунем да бародарҷоно таспеҳ оби замзам ҳамин чизо ҳамашон дар ҳаминҷа яъне ки шумо дидестен ҳамино бародари азиз аз ҳисоби шумо медонем ки бародарҷоно дар канали мо бисёр реклама карда мешавад шифо фармо яъне ки аз ҳисоби ҳамин бародармон алҳамдулилло ки ҳамино ба бародарои зиндонӣ роӣ карда мешавад худо нигаҳбон то боша бародари азиз дастгириро фаромӯш накунен дар ҳаққи бародар дуо кунен ай фурсати муносиб истифода мебарем дар ҳаққи муаллим дуо кунем ав хелал шерна худо нигаҳбонтон боша бародаро то есть нигоҳ кунем бародари азиз баъдан ма пасай ҳамин навор дар моҳи шарифи рамазон ин ҳамин моҳи шарифи рамазон да ҳамин ҳиҷома мекунам бародаро ё рӯз биёй ё шав биёй любое время просто зарани ҳамин бародара занг бизан ки бигӯ ки мо ҳамин хадарпас дар ҳаминҷа мешем биёен бе ягон мисуса бародаро чӣ хеле ки гуфтагием ҳиҷомаи бепул мақсад бародарое ҳастед мехоҳед тоқа қати оилатон биёен бародарҷоно метонен бигирен оилатона биёен ягон ҷое чиш неста ҷои занонаш адел не занакош адел мешинанд ҷои мардонаш адел мардакош адел мешинанд бародарҷоно бе ягон мисуса дар ҳаққи бародар дуо кунен худованд нигаҳбонтон бошад.